Assalomu alaykum духтараkoy хушрӯ ҳама каса созем хубин ҷои акаи сафар шоп омадагем инстаграм шо мондам аксаи идона бозам давом дорад лекин кам мондагай анаи қитачаи клубникам диден аҷоибот хушрӯ адидас анаинак анаи паласа ба ҳами байн то анам платишкоя духтарако аксаш дагай 20 сомон бовар мекунем двоечки 20 сомон анаира шок мегам бовар кунем духтарако ҷои акаи сафар бозори Корвон байни 9-10 дарвоза 4 қатор ина каса даставка дорад даставка дар кор боша даставка ҳам дорад агар аз назик дидан хоҳад шулғара фаҳмидан духтарако платишка бинен хушрӯгиша 20 сомон бо абадокчик дора анаям двоечка китачай паплинакай ҳам қасабукак бачагона ина платишка барои духтарако 20 сомон бовар мекунем шокай сурғара фаҳмона байни 9-10 дарвоза 4 қатор ина каса даставка дар кор даставка низ дорад аз ин тараф биён 9 дарвоза мешавад духтарако аз ин тараф биён агар 10 дарвоза байни 9-10 духтарако 4 қатор марҳамат заказ хоҳем даставка дорад духтарако духтарои хушрӯ нигоҳ кунед чӣ қадр качаи хушрӯ то ёфтам нарх грандиози бовар мекунем 40 сомонай се та чиз дора шортича куртача ва футболкача размер аст кӯдакои 6 моҳ то 2 сола гуфтена то 2 солаи размер ҳаста ина бинем аҷоибот фасонат клеткачашам хушрӯ будай шортичашонам беҳад хушрӯ ваенишам беҳад фасонат бозори Корвон аз тарафи Чило бозор байни 9-10 дарвоза 4 қатор духтарои хушрӯ аксияи идона дар ҷои акаи сафар давом дорад нигоҳ кунед чӣ қадр качаи хушрӯтон ёфтам аз 1 сола то 3 сола нархш 150 сомон буд ба хотири иди моҳи қурбонӣ кардаган 90 сомон кардиам бовар мекунем духтаро ира бинен аҷоибот хушрӯ байни 9-10 дарвоза 4 қатор ҷошон ҷой намоёна осон ёбай ина каса даставка дар курай танҳо барои ид акса кардаган биёен аз наздик дида харидорӣ кунем ёки заказ кунем духтаро нигоҳ кунед чӣ қадр качаи хушрӯтон ёфтам дар ҷои акаи сафар шоп 170-180 сомон тройкачора 110 сомон кадагай солашон ай бордига мегем 2 сола то 6 сола ай 2 сола то 6 сола размер будай киртачаша бинен духтаро чӣ қадр обичный ба материалшам хушрӯак будай шортикай ва не майкачашай ба курташай се ранг дорад не рангаш ранг салативи молочный малина бозори Корвон тарафи Чило бозор байни 9-10 дарвоза 4 қатор ина каса дар корай марҳамат метавонем заказ кунем даставка низ равон мекунад аксия идона танҳо то ида духтарако успед кунем тамом нашавад 110 сомон тройкача духтаро подписчикои азиз анаи тройкачора биден ай 2 сола сар мешад то кӯдакои 5-6 солара 190 сомон буд аксия кати чанд сомон гуфтем 90 сомон 100 сомон арзон кардем бовар мекунем медонем чӣ качествошон хушрӯ духтаро аксия то идай то рӯзи пайшанбе духтаро як рӯз 2 рӯз монда успед кунем ки тамом нашавад ҷои акаи сафар бозори Корвон байни 9-10 дарвоза духтарако 4 қаторда подвалдай мағоза баъд на шортик скромный вариант мақбул бошад бенигин дорад айниш бошад нигин дорад духтарако на каса дар кора успед кунем ки тамом нашавад аксият барои ида духтарако духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед аксияи идона дар ҷои акаи сафар шоп тройка сумкача костюмча ва платишка ҳам хушрӯа духтарако нархшона бовар мекунем 110 сомон аксия кардагиам успед кунем аксия танҳо то иди қурбон 1-2 рӯз дига мондагия инагар даставка хоҳем даставкатон мекунам аз кӯдакои 3 сола то кӯдакои 7 солара размерашон ҳаста духтарако костюмча дорад ҳарду намча ду номдай сафед ва сиёҳ бозори Корвон тарафи Чило бозор байни 9-10 дарвоза мағоза дар подвал қарор дорад 4 қаторда духтарако давем тамом нашавад духтаракои хушрӯ платишко барои идтон овардиан акаи сафар шоп духтарако сумкача дорад нарх 75 сомон ай чанд сола сар мешад ай 5 сола сар мешад то 32 то 32 ҳай ина як ранг доран се ранг 4 та ранг дорад анаи ду намудаш духтарако жемчуг дорад танновашон ду дизайнай ба анаиш аст скромный фақат бабочкаш санг дорад тамом ина каса дар кораи марҳамат 75 сомон нархи беҳтарин ҷои акаи сафар бозори Корвон тарафи Чило бозор байни 9-10 дарвоза 4 қатор мағоза дар подвал қарор дорад
دخترکای خوش رو شاک انایره شاک میگن دوایچ که 25 سومون رزمیرای 2.5 بعضی 3 سالای خر بگذار میشه ای 3 رنگه هر 3 رنگشم به حدی بد خوش روی دستافکا خواه میدونین چی دستافکا دارن 3 تا ایو بعد انایره هم 25 سومون ایام 2 سالا 3 سالا یا تا نه 2 سالا 3 سالا بعد لیاش تا 5 سالا 2 سالا 3 سالا 25 سومونی بعد ایوش تا 5 سالا ده میکی ماوس تا 5 سالا و 25 سومونه یا این دخترکای خوش رو نرخ نوا باور کنین بمب بزرگ کاروان طرف چلو بازار بین نهم دهم دروازه چهارم قطار جای اکای سفر شاپ و اینستاگرام شما در مدا ابونه شوید واتساپ شما فرمایش دید دخترکای خوش رو نگاه کن ای 5 سال تا صنفای 2 یعنی تا 8 ساله رزمیر هست پلاتیای و سمکچای با ریمن داره ریمن داره نارنگی سرخ هم دارد بعد نسبت سفیدی گلاکای زردک خاکی دارد کو یعنی 3 نموده نرخ بمب باور بکنین عکس خط چند سوم گفتین 70 این قربانی کردگان باور کنین 70 سوم باور میکنین این کاسه در کره مرحمت یا آبش ابزار میکنین چیزی که مخلای اسکرین شات کنه رقم فروشنده پارتن زکات شما را قبول میکنن دستافکتون روی میکنن عکس تنها تا ایده اختراکو دخترانی بکنن در اینجا بانی خیلی ازار شلواری های فتچه های و دوی کچه تروی کچه تمام نمود چیزا هست باور کنین این کسی دستافکت خواه اکای سفر دستافکتون روی میکنن اگر از نزدیک دیدن خواهیم بین نهم دهم دروازه دخترکو چهارم قطار دخترکو خوشون بکنن طرف نمیه چهارم قطار طرف راه باشد دهم دروازه چهارم قطار طرف چلو بازار دخترکو یا آب شبزار میکنن دخترکو چیزی که مخلوق شد نرشان نگفته میتونه اسکرین شات کنه رویشون کنین باید خیلی بروکچه هم دارن دخترکو ویبر در اینجا به حدی بد بسیاره